Як, ду, се, меравем. Дӯстонро ёд кардан ор нест, пораи коғаз ба 100 динор нест. Дуруди зиёд тамошобинони канали Фаррухи Неъмат ва Шамси Ҳабиб. Ташаккури зиёд ба якояки шумо, ки тӯли чанд рӯзҳо ҳамроҳи мо ҳастед. Имрӯз мо бо мақсади болидаҳолии рӯҳи шумо, болидахотири хотири шумо дар назди хиёбони Душанбека қарор дорем бо ҳамроҳии модари азизи ман. Э, очакамон, бе ту як кӯҳи ғамон, бе ту. Шамс. Ман бачаи беоча, бо сари хамам бе ту. Беоча дунё ҳеҷ аст. Модар, модар беҳтарин шахсият аст, ки бо дастгирии модар мо идома дода истодем сабти филми деҳотиро. Ногуфта намонем, ки, дӯстони азиз, интизор шавед, рӯзи чоршанбе бахши шашу ҳафти филми деҳотӣ пешкаши шумо мегардам. Ва фаромӯш накунед, комментария нависед, хатогии моро нависед. Инчунин дар канали Шамси Ҳабиб низ дастгириро фаромӯш накунед. Модарҷон, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Фақат ба пеш. Ҳадис. Манам ҳамин гап, ба пеш. Баъди. Продюсер. Умедҷон. Малиш бекино. Акай Фаррух. Те, тамом, гап як бор ман дорам. Панотон ба Худо бошад, дӯстони азизи ман. Зинда бошем, бародаро, Худованд нигаҳбонтон бошад. Лайк.